номаи суд вай карданд. Шумо бояд ки 12 замина холӣ кунем, мо карочи вай мекунем. Заминотонро мекучонему, вай мекунем, беморхона сироҳатӣ мекунем. гурӯҳе аз сокинони маҳаллаи навбаҳори ноҳияи Синои шаҳри Душанберо таҳдидҳои пайҳами тахриби манзилҳояшон нигарон кардааст. онҳо мегӯянд субҳи 6 апрел барои додхоҳӣ назди дастгоҳи раисҷумҳури Тоҷикистон рафтанд, вале аз ин ниҳод посухи мушаххасе дарёфт накарданд. пеши вай рафтем, бачаи Эмомалӣ рафтем, Рустам Эмомалӣ рафтем, шикоят рафтем, бисёрӣ рафтем, 90 кас 100 кас зиёд рафтем ва ё мона гуфтанд ки мо мактуботонро мебинем, чораатонро мебинем, баъд шумода эълон мекунем, ҷавобша нашуд. мо задем рафтем имрӯз пеши духтари Эмомалӣ Раҳмон Озода Раҳмон рафтем. Уҷа моя 4 кас моя дровара намояндаои дуни уҷаю ин ози хулоси гап гуфт ки ҳамин 93 хоне мехезанд. ба гуфтаи сокинон онҳо 12 сол қабл дар ин маҳалла манзил бунёд намуданд ва ҳангоми сохтмони хона касе ба онҳо нагуфтааст ки ин корашон ғайриқонунист. ҳуҷҷатҳои хонаро дорем? داریم این همینطوری همینا همه داریم. بیچاره بداولن زده این امروز نزدچه دختر اکر دختری خطایش برده استادیم عصباش بیرون شده ناز برای бархе сокинон даъво доранд ки санадҳои расмии манзилро доранд ва касе аз масъулон мутаваҷҷеҳ намешаванд ки бо тахриби манзилҳояшон тақдири минбаъдаи хонаводаҳо чӣ хоҳад шуд. майна 3 рӯз я ҳафта мешава даҳани рӯза гуфти чи соҳо овла када квартира мекунам охи ҷо надорум ки биравам ман куҷо меравам мақсад. дар шӯъбаи сохтмон ва меъмории ҳукумати ноҳияи Сино гуфтанд аз нигаронии сокинон дар мавриди тахриби манзилҳояшон хабар доранд, вале бунёди беморхонаи сироятӣ низ дар маҳалла аз солҳои 60-70 дар нақша будааст ва баъзе сокинон ғайриқонунӣ он ҷо манзил бунёд кардаанд. қарор аст ҳудуди 93 хона ки дар атрофи сохтмони нотамоми беморхона аст тахриб шавад. бархе сокинон мегӯянд дар ивази тахриби манзилҳояшон бояд ба онҳо баробар ба арзиши хонаҳояшон ҷубронпулӣ дода шавад ё дар ҷои дигаре ба манзил таъмин шаванд. масъалае ки дар ҳукумати Сино гуфтанд то ҳол норӯшан аст ва қарори ниҳоие дар мавриди ҷуброн ё таъмини сокинон ба манзил дар ҷои дигар содир нашудааст.